Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh Ustod. Va alaykum assalom. Ustod, масъалаи ҳаҷ савол буд. Farmang. Мо дар Русия қарор дорем устод, ҳам фарзандо ва пасобам метиҳад карташон ба умуман расидагим не. Ҳози ҳамо пулашон як тақрибан курси ҳозира қати гирем агар $15,000 мешада. Ҳамна нияти ҳаҷ када ҳаҷ ба истифода бурда мешадми устод? Farzandotun чанд сола? Чор. Не, фарзандои майда ҳаҷаш дуруст аст ё умраш дуруст аст. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам вақте сафари ҳаҷ кардаянд, зане кӯдакиро бардошт. Гуфт ки алиҳаза ҳаҷҷун я расулаллоҳ, барои ҳамин кӯдакам ҳаҷ аст? Гуфтанд ки наам ва лаки аҷрун. Бале, гуфтанд, барои ин кӯдак ҳаҷ ҳаст, ба ту аҷр аст, яъне ту савоб мегирӣ. Лекин ин ҳаҷҷи ислом, ҳаҷҷи фарзӣ аз зиммаш соқит намешавад. Вақте ба балоғат расид, бар зиммаш ҳаҷҷи дигар вақте қудрат пайдо кард бояд кунад. Барои ҳамин ҳоли 3 сола 4 сола он чӣ намефаҳмад ин чиз аз ҳаҷ. Он пула ба дигар оянда захира кунед, барои таълимаш, барои илм омӯхтан захира кунед. ҷон бахшиш вай мо айпули ваё ихе гӯям айшоти кӯдакҳо мегӯем худамон ҳаҷ баравем. Худатон вай пул пули шумо ҳаст. Вай пул яъне ки барои худатонам ба некӣ сарф кардан иҷозат аст. модоме ки ҳаққи фарзандоро медиҳед, яъне таом медиҳед, либос медиҳед, бо ҷои хоб таъмин мекунед, таълиму тарбияша медиҳед, истифода бурдан бо некӣ иҷозат аст. Хел не ки ҳама пула гиреду бо бечораҳо гуруснаю ташна гарданд. Он асаш вазифаи падар аст, агарчи пасобия набошадам. Бале.